занак, бин хонаи ҳамсоя чӣ зебоаст? ҳа, дар ҳақиқат зебо аст. мо кай хеле хона мегирифта бошем. Мегирем худо хоҳад, дадаш. ман калонашам худам ба шумо гирифта медиҳам. Ай қанзан, раҳмат писарам. имрӯз мегирам, пага мегирам, ваъдаи холӣ мета. ич хеле мардакай. Сум дорум мега, сум дорум, ҳичи сумдориш маълум нест. эй, мара нигоҳ кӯ. чанд бор гуфтамад? ҳамон мошини мехостада гирифта медиҳам. то рӯз метӣ ё не? гирифта метӣ, дар вазифатонай. дугонаҳои мара бинед, ҳар се моҳ ба саёҳат мераванд. шуҳошон дар тахшон як мошини харида додагиай. ту чӣ кор кардӣ барои ман? ман медонам ба кадом роҳи хонара гирифтагӣ. Ба кадом роҳ гирифтагӣ? Ба кадом роҳ? Занаш дуо кардагида? Дадаш, манам дуо мекунам ку? бисёртар хушрӯ дуо кардан дар барои хелхона гирифтан. лабай духтарҷон, мо ҳам ба мисли хонаи ҳамсоя гирем. ҳамин хали хонаи камбағалӣ? духтарҷон, хонаи худамон аз он да беҳтар аст ку? бале, хонаи худамонам хуб аст, вале дар даруни хонаи онҳо хушбахтӣ будааст. ман ҳам ҳамин хел хушбахтӣ мехоҳам. падарҷон хушбахтиро аз куҷо мехаранд? чӣ? ҳамсоямон онро дорад, вале мо не. ту пул дорӣ, биё ба мағоза рафта хушбахтӣ харе. духтарам, хушбахтиро намефурӯшанд. падарҷон, биё ба назди онҳо равем. ман мехоҳам ки фаҳмам онҳо онро аз куҷо ёфтаанд. майлаш меравем духтарҷон. салом ҳамсоя. Салом. биё ҳамсоя, биё дара. биё, марҳамат. ман як чизро пурсидани омадам. шумо кам доред, аммо ҳамеша механдед. чаро? чунки чизе мо дорем ки ба пул харида намешавад. чӣ? муҳаббат, фаҳмиш, эҳтиром, инҳоро дошта бошӣ, сарват ҳам ба ту оромӣ намеорад. ҳамсоя, ман ба худат як чӣ мегӯм, ҳайрон нашав. майлаш, мехоҳам ки хонаамро ба хонаи шумо иваз кунам. хоҳиш мекунам, рад накунед. ин орзуи духтарчаам аст. ту ҷиддӣ мегӯӣ? ҳамин хонаатро ба хонаи ман? хонаатро агар фурӯше, 100 хона мисли хонаи ман мегирӣ. 100 хонаро чӣ кунам, ки дар дохилаш хушбахтӣ набошад? майраш, ташаккур. бисёр миннатдорам. занак, чизу чоратро ҷамъ кун, меравем. чӣ? ба куҷо? ба истироҳатгоҳ меравем? бале, ба ҷое меравем, ки дар он ҷо хушбахтӣ аст. ҳозир як лаҳзада ҳамаша ҷамъ мекунам. вай дадаш, аллоҳ чӣ орзуӣ кунӣ ба орзуят мерасондад. гуфтагӣ гапо ҳамин будааст дадаш. занак, ман худам онда ҳайратам. ба чашмони худам бовар надорам. нахоҳад ки ҳамин хона аллакай аз мо бошад. ин ҳамсоя барои чӣ хонаро ба мо дода бошад? инашам ба мо як ҳикмати худро дорад. баҷор, хонаи зуд будааст? ба ту маъқул шуд писарам? бале.
ана духтарҷон, ин хона акнун аз они мост. ای راستی رحمت پدر جان. چی؟ اینا ناشکری کرده الله خانه رو از ما گرفت. اگر ناشکری کنی از همینش هم میمونی. خدا خواهد از اینش بهترش رو میگیرم آتا جانش. باز سر کردی ها؟ نه دیگه توبه کردم. оилаҳои мо хушбахтиро набояд бинанд, бояд эҳсос кунанд.